баҳри бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ дар ҳудуди шаҳри ҳисор ки дар пайи боришоти борон санаҳои 5 ва 10 майи соли равон рух доданд, масъулини дахлдор сафарбар гардида тавассути техника ва сокинон ба тоза кардани манзилҳои истиқоматие ки дар натиҷаи омадани сел лоюгил зер карда буд машғул ҳастанд. тибқи иттилоъ қабл аз омадани сел заҳбуре ки деҳаҳои баракати ҷамоати деҳоти Мирзо Турсунзода ва гачаки ҷамоати деҳоти Деҳқонободро убур мекунад ба пуррагӣ тоза карда нашуда буд ва ҳангоми рух додани офати табиӣ санаи 5 ва 10 май аз обу лой ва ҳар гуна партов пур шуда ба манзилҳои истиқоматии сокинон ҷорӣ гардид. дар маҷмӯъ 118 хонаи истиқоматӣ аз деҳаи Гачак ва 76 манзили истиқоматӣ аз деҳаи Баракат зарар диданд. айни замон дар дигар минтақаҳо корҳои бартарафкунӣ ба итмом расида тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо аз лоюгил ҳанӯз идома доранд. дар натиҷаи боришоти пайдарпай борон ва омадани сел аз санаи 5 то 12 майи соли ҷорӣ дар як қатор ҷамоати шаҳраки деҳоти шаҳри ҳисор хисороти назаррас расонид ки аз он ҷумла дар 1 километр роҳи шоҳрои аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе Турсунзода, дар 4 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта зарар расонид ки мо сари вақт ҳолати мазкурро ба пуррагӣ бартараф намуда ва ҳаракати дутарафии нақлиётҳо сар додем. дар натиҷаи ҳамин омадани сел дар 254 манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон, заминҳои назди ҳавлигӣ, иншоотҳои ёрирасон лой даромад ки хушбахтона талафоти ҷонӣ надорем ва ҳолати фавқулодда чӣ хеле ки шумо дида содед бартараф кардем. ҳолиам корҳои бартарафкунӣ ва пешгирикунанда рафта истодааст. ҳамзамон дар натиҷаи офати табиӣ бештар аз 3 гектар замини корам хароб гардида зироатҳои киштшударо аз байн бурд. айни ҳол хоҷагидорон корҳои барқароркуниро оғоз намуда ба кишти дубораи зироатҳо машғуланд. масъулини ниҳодҳои дахлдор дар ҳамкорӣ бо ҳукумати мамлакат ва сокинону соҳибкорон ҷиҳати таъмин намудани зарардидагон бо маводи озуқаворӣ ва дигар лавозимоти зарурӣ кӯшиш намуда истодаанд. мо ҳама ин ҳолат бартараф касодем ки дигар ба ҳамин камбудӣ роҳ надиҳему ба худи ҳамун шаҳрвандони ҳудуди мо зарар нашавад. раҳошона соз касодем, хонаҳоя баровардем лоиқҳошона. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳар соат ҳар лаҳза ҳолатҳои фавқулодда бо ҳолатҳои фавқулоддаи шаҳри ҳисор омада хабар гирифта меистанд. як дар якҷоягӣ мо кор карда истодаем. бояд зикр намуд ки то имрӯз ба сокинони аз офати табиӣ зарар дида як маротиба кӯмаки саривақтӣ расонида шуд ки аз молу ашёи зарурии рӯзгор, маводи хӯрока ва ҷиҳози хона иборат буд. ҳоло дар шаҳр комиссияи ҳолатҳои фавқулодда барои пурра ба анҷом расонидани корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар деҳаҳо фаъолият мебаранд ва ҷиҳати зудтар ба маҷрои пештара баргардонидани зиндагии мардум бо сокинон ҳамкорӣ намуда истодаанд.